Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама нафарое ки видеоро тамошо доранд. Имрӯз дар аэропорти Внуково қарор дорем. Ростӣ модари як бародармона бояд роӣ мекардем. Заодно омадем, ин бародаромона дидем, ки рейси Внуково Қарши билет харидагӣ будиян. Хаёл бо нарх навоша мепурсем. Дихтирсупориш 2750 рубл, 2 саата тайёр мешавад. Даруни аэропорт дамастай, берунашам ки бироем, ай тарафи дасти рост терминали деда. 3 саат пеш ай регистрация расчёт бигирем, успеть мекунем. Баъд ростӣ камтар пеш авиакассам занг зад, ки рейси Кӯлобу рейс Кӯлоб мондиям 21-м, 28-да. В общем, рейсош зиёд шидагай. Сомон Эйр ҳам ай Домодедово парвоз мекунад, ҳам ай Жуковский. Мақсад ки вақте ҳам билет нав буромадагия, метавонем ки зарани бигирем, барое ки ҳозир ина 13-та гуфтаистиян, мумкин ае ки пага да бо ҳавая 15-та, 16-та бигӯянд. Инами дина видеое ки дина партофтум, худам иним хали кассаи 88-та пурсидум, барои пагара гуфт 13 500 ай. Баъд дега як бародар хариданӣ шид, ман як касама занг задам, 17 000 гуфт. Э, не может быть, гуфтум, нахост 13 500 бошад. Миём авиакассаи 88-та худшам мепурсам, 18 000. Мақсад чи? Соат бо соат али шидеса. Бале, барами. Ина мо мардуми ёву Тоҷикистон, мо ҳаммо бародарем. Мақсад мо гирифтем, ҳамроҳи мо гирифтем. Ман намедонистам. Баъд гуфтам, ки ман вайро гуфтам, ки ай киҷо билет гирифте? Гуфт, ки ай Абдулло киҷа, инами ай акам. Ама сайти ҳамино дуром дидам, тамошо кардам. Хай, реально ягони хеле биги мошенник се мошенникӣ мекунад, бовар намекунӣ. Ина биё, ҳами одам гасел мекунад, то ҳамун самолёт рафт шиш, баъд гуфт: «Падарт раҳмат». Ҳами одамоя Тоҷикистон мерам. Ман 6000 рӯзи чандум буд, чорум буд ё сеюм буд, ман ҳамун рӯз харида будам. Ман ай дига ҷо билет гирифтагиам. Инами ҳамаш, инами акам, реально ягон фанду фиреб нест. Ҳами одамои нами бисёр тамошо мекунад. Баъзеш хато мефаҳманд, вақте билет нав меброя, ҳамун графикаша роӣ мекунад, ки класс дорада, аввал арзон, вақте ки нимаш пур шид, бо қиматтар мешавад, чанд кай пур шид, қиматтар шидан мегирад. Як гапи дига мо гирифтум, мо бояд наҳумда гирифтум, Қарши, ҳами Ӯзбекистон, Внуково, Ӯзбекистон. Короче, тоқат накардам, гуфтум чорумда, гуфтум: «Ака, алиш камера». Гуфт, ки қимат шидай. Байни як саата, байни як саат уже алиш шидай, 14,5, 18, ҳама хеле рафтеса, бозӣ дорада, соат ба соат бозӣ дор. О, ай мо хай, хай чизе шидагиш, қалба худо, хай накам рӯз омадем, омадем. Иншаллоҳ ки бо квартира мондам вақте да айёвон инсони беҳтарин. Афтон чӣ мегӯяд, ака? Ҳеҷ, подписаться кне, лайк кне, бачаҳои қабудиё зинда бошед. Гап нест, акам ба ҷо шидем. Мардуми ғариб, ба ҳама салом. Паноҳтон ба Худо. Лайка. Баъд лекин ҳами шумо накунед, 100% яка ҳами гап ҳамин, ки 100% бовар намекунӣ, биё, инами одам, инами ютубда номерош ҳаст, дар комментариёш биё, рӯ бо рӯ мегӯян, стресс стресси гап зан. Баъд ҳами аэропорт, мақсад, пеш теништар буд, ҳозир аҳамият доде, ки ҳар пашти 80% одамои дуромаистиян документ. Мақсад ки бо ишдам эҳтиёт кунанд. Аэропорт ҳам давлатӣ дорам, ҳам хел шидагиай. А так ростӣ нашуд, нарх навои билетҳо суҳбат накардем. Бо занг бизанам, пурсам, ҳозир мегӯем, ки хеле бо алиш мешава. Секунд ба секунд, соат ба соат, айбани як соат, айбани як соат чем айбар алиш. Ҳами гуфтум, гуфт, ки ҳамун числине панҷ гуфт, инами қамар 18 000 дар кор нест, ҳамиш такда нест. Гап нест, ҳама боша. Саломат бошӣ, мардуми ғариб. Боша. Саломат бошӣ. Ва бародарон, ини бародармон, ини апамон билети Внуково Душанбе рейси прямой билет гирифтагиан. Хостем айирам, айёрам интервю бигирем, чтобы ки мақсад наган, ки ай пеши хучонам ё билета меган. Салом алейкум, бародар, хуби, тенҷи, ака? Внуково Душанбе имрӯз, иншааллоҳ, соатҳои 7 дар регистрация, 10 да полёт. Билета чанд қа пеш, чанд сум, ай куҷо хариди, ака? Билета рӯзи сеюм аями сайт гирифтем. Ай программаи кадом, Авиасар? Намедонам, рости гап, программа гирифтем. Мешавад. 13 040 рубл. 13 040 рубл. Баъд аэропорта дихтирсупориш ягон қиндӣ кард, ёфтеми? Хеле дириш дар хайоном тараф дай, ягон ҷои қиндӣ надорам. Спориде, 2 саата тайёр мешава. Ҳар дутон як ҷо гирифтагӣ? Нормально, ами аки. Абдулло ёрдам мекунад ҳамаида. Акаҷон. Подписаться кунед акада, лайк монед дар видеош, мақсад дастгирӣ кунед акада. Теора ки шумо дар мақсад хизмат кунад. Кадом дараи дур бошад, номро дар комментария ҳаста, телефон кунам, медонам ҳолатҳое мешавад ки ҷавоб дода наметонем, лекин шуморо фаҳмед. Бо телефон кунед, ҳатман ҷавоб медиҳем. Вазъият чамай пештара камтарак проверкаям лисо даҳандарда документ. Хай, паноҳи Аллоҳ. Салом алейкум мегӣ. Ғарибон салом, Худованд нигаҳбони ҳамат бошад. Гап неста, гап бошӣ.